Адреси каргора добавить мекунем, духтаро. Приложение Пиндодо медароем. Так, мода дар кор мешава профил, духтаро. Профил медароем ва меброем боло. Нигоҳ кунед, ҳаминҷаро бинед, духтаро, пули тоҷикӣ ҳама ҷо даста, ина сомонӣ, аҷоиба. Так, кстати, ина профилмон боло дай, духтаро, ина иҷай сурати знаки локация истодаги, хитои кати нависондагира боло шуда зер кунед. Вот, анаҳа, дар иҷа, духтаро, ма беҳад бисёр адреси карго добавить кардагим. Броема шумода мана ин хел меброя адрес. Нигоҳ кунед, вот, инам хеле дата меброя ва бисёриҳо хато мекунанд, ине и сирха кишта медроя, добавление адреса мебинанд, сразу амира ворид мекунанд, лекин и хатоя и нестай, духтаро. Мо медароем, инаи поёнгина хитои нависондагида, вот, инаида медроем. Рафтем. Хоб, духтаро, нигоҳ кунед, якам гинашда нигоҳ кунед. Агар адресотон ранги инаи адресҳои Тоҷикистон бошад, духтаро, ранги мана ин адресҳо нависондагӣ боша, ҳамаша ручной менависонед, духтаро, чунки қин мешава хел шумода нависонда. Нигоҳ кунед. Так, медароем Пиндодо. Пиндодо медароем, якумашда менависонем, мисол, Зуҳро менависонем, Зуҳро. Дуюмашда менависонем номер телефони каргора. Дар иҷа ина нигоҳ кунед, вот, номер телефонаш истодаги, номер телефоншам менависонем, мисол, копировать мекунем. Ина поёна нигоҳ кунем: 18, 86, 239, 63, 67. Боложда зер мекунем ва ина нигоҳ кунед, се нуқта мебуроед, се нуқтара зер мекунед ва болода копировать биромад, копировать а зер мекунем. Инами адресо мода копировать шид. Анака мо мерем обратно Пиндодо. Вот так, аймаем адресо бисёр, айти номер телефоно ҳамвода буромадаистай. Так, зер када меистем, вставить мекунем. Ина иҷа номер телефон буромад, духтаро. Анака нигоҳ кунед, сеюмша хушро аҳамият диҳем, духтаро. Хоб, духтаро, нигоҳ кунед, дар иҷа ҳозир мебуроям мода чӣ хеле знак дора ҳами каргомона, адресаш, вот, инам хеле нависондагӣ. Ана ҳамира зер мекунем. Вот, дуюм гинаш, духтаро, вот, зер мекунем ва сеюм гинаш на шам зер мекунем. Хоб, анака мерем, нигоҳ мекунем, духтаро, ма шумода нишон метиҳам, барои чи именно ҳамин хел ма зер кардам. Так, нигоҳ кунед, дар инаиҷа на унамо адресе, ки мо ворид кардем ку, чиндем ҳозир сета линияда, ина мебуд. Дидед, адресшона равон кардагем, мо ай ҳамунҷа худмон интихоб кардем, шаҳрошона, мисол, интихоб кардему и ворид кардем. Так, анака нигоҳ кунед, зер карда меистем, копировать мекунем, копировать, поён мефурӯем. Ина нигоҳ кунед, мода адреси даркориша мегирем, тамом. Обязательно, духтаро, потому что хеле ҳарфое, ки урусиву тоҷикӣ нависондагиай, вай карда наметонем, ворид карда наметонем. Нигоҳ кунед, то инами ҳарфи икси холчадора диден, ина инами ёша полностью удалить мекунем, чунки мо ёро ворид кардагием. Вот, ина иҷа стрелкачара мондум и дальше удалить када мерам. Диден? Вот, ира зер мекунем, отправить мекунем, мисол, ягон кастай, и копировать мекунем, копировать. Мерем программаи Пиндодо, медароем чорум линияда. Ина иҷара дидестен, болои клавиатурада копировать кардагиотон меброяд, зер мекунен. Дар иҷа номер, имя, ина номтон ва номер телефонтон. Ман ҳатто шумода ҳозир нишонтон метиҳам, чӣ хел менависонед. Мисол, дар иҷа менависонед номтон Зуҳро и +7, дальше, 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 номер, номери ватсапи рабочийтон, потому что карго фақат ватсаптон да менависонам обязательно. Ана ҳамин номеротонро ворид мекунем и мана ин сирхака зер мекунем. Тамом, адрестон пайваст мешавад, духтаро. Так, анака дуюм способаш, духтаро, самый самый легкий способ. Так, духтаро, анака медароем дуюм способаш. Также ҳамин хел хитои нависондагида якум навбат ватсап бидроем, духтаро, потому что иш дуюм способаш осонай. Так, хоб, дар ма инаи хеле адрес ҳастай. Вот тайёракак адреса тайёр карда, вай карго худаш равон мекунад. Хитои нависондагӣ ранги инаи поёнгинаш бар ин не, ранги ин не. Так, ана ҳамин хитои нависондагиро болоша зер мекунем, духтаро. Вот копировать мекунем. Диден, уже инаиҷа копировать шид. Мерем программаи Пиндодо, ма гуфтагӣ ҷода обратно медароем. Вот исм медароем. Вот анака нигоҳ кунед, мода сразу инаи хеле мебурояд. Диден, ина уже адреси тайёр дорен мега ва инаи сирхака зер мекунем, духтаро. Сирха зер мекунем, вуаля, осонакак, духтаро, худаш добавить шид. Ана иҷара кур мекунем хитои нависондагира. Уҷа имя нависондагия хитои кати, просто шумо иҷа номи худтона менависонед, мисол, Зуҳуро. Як хел занакора шавҳарошон намемонанд, мисол, номи худшон нанависонанд, номи фарзандотон нанависен, вай фарқ надорад, шумода дахл надорад. Так, нигоҳ кунед, баъд ине иҷа каседа ки адреси карго дар кораи, духтаро, ма чӣ хеле ки гуфта гузаштам, клиентский код пайваст мекунанд карго. Вот су, мисол, вот так. И ма коди хидмат дорам, мисол, дар иҷа коди хидмат дорам. Шумо бояд обязательно коди худтона бигирен, фаҳмиден? Барои коди худтона гирифтан шумо каргода номер телефонашда, ватсапашда менависонед ва барои шумо индивидуально мегӯянд ку, коди клиентский худтона медиҳанд, духтаро. Хоб, поэтому ҳатман, духтаро, ҳамира фаромӯш накунед. Просто так гирифта, бе код, бе коди клиентӣ бор заказ накунед, потому что коди бе код шумо бор заказ мекунед, вай бортон воздухда висеть мекунад, фаҳмидед? Бори шуморо ёфтанда, трек номероша, мисол, пайваст карданда обязательно нами хел су нависондагӣ дар кор мешавад она. Хоб, каседа ки адреси карго дар корай, метавонед ки телеграм канали ма бидроен. Дар оҷа ман номер телефон ва адреси именно Москваша мемонам, духтаро. Ҳозиражда адреси Тоҷикистонша шумода маслиҳат наметиҳам, потому что оли шогирдома борош рафта нарасида, камакак дер кадистанд. Агар ки соқ саломат шогирдон борошона гирифта, иншолло ки адреси Тоҷикистоншона метиҳам, Душанбера. Хоб, дар иҷа коди клиентӣ, духтаро, дальше мерем, коди клиентии худтона менависонед ва бо номтона менависонед, Зуҳро, дальше +7 ва дальше, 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 михел номер телефони худтон ва сирха ворид мекунед, духтаро. Тамом, адрестон добавить мешавад без каких-либо трудностей, бе ягон қинӣ. Кори осонай, ягон кори қинӣ нестай, духтаро. Так, хоб, дар ҳамин ҷо, духтаракҳои хушрӯ, ма наворро ба охир мерасонам. Худо нигаҳбони ҳама ҳақтон бошад. Ин наворам дастгирӣ кунед. Иншолло ки бо дар бораи купон ва дар бораи аксияҳош барои шумо навор съёмка мекунам, дӯстони азизи ма. Осона как карда барои шумо анами хел навор мекунам.